пас аз он ки рӯҳсораро ба қабр гузоштанд, ҳама ба хонаҳои худ рафтанд. ҳамон рӯз вақте ки шом фаро расид, ман қабри рӯҳсораро кофта ҷасадашро ба хона бурдам. аз сабаби он ки бисёр нӯшида будам, хоб маро бурдааст. баъд аз чанде ба гӯшам садое расид. маълум шуд ки қабркоф тешабои дарро мекӯфт. ман медонам ки як инсони разил ҳастам. оё шумо аз амалҳои худ пушаймон ҳастед? оё аз суди одилона бахшиш талаб мекунед? ман аз ҳамаи корҳое ки кардаам сахт пушаймонам, аммо бахшиш талаб намекунам. ман аз суд хоҳиш мекунам ки ба ман сахттарин ҷазоро диҳад. шояд танҳо он вақт виҷдонам каме ором шавад. айбдоршаванда Қобил Қодирзода, шумо ҷинояти бисёр зишт содир кардаед. қонун аз ҳама чиз болотар меистад. бинобар ин суд қарор мекунад Қобил Қодирзода барои ҷиноятҳои содир кардааш ба ҷазои ҳабси якумра маҳкум карда шавад. ман судро пӯшида эълон мекунам. ман медонам ки одамон маро ҳеҷ гоҳ намебахшанд. шояд танҳо худо маро бубахшад. агар худо маро набахшад, ман ҳалоқ мешавам. рӯҳсора, мана ҷасадат ҳам пайдо шуд. акнун ором бош ва бихоб. медонӣ рӯҳсора, ман туро дӯст медоштам, аммо ҳеҷ гоҳ ҷуръат накардам ки ба худат бигӯям охиратат обод бошад.